Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог ва чун ҳар вақта бо шумо ман Азам Тавоев. Бародаро, як бародар аз мо дар комментария хоҳиш карда буд ки видеоролики навбатӣ дар бораи ҷанги шерҳо шавад. Ва ногуфта намонад ки ин шахс Маҳмуд Азизов аст ва видеоролики имрӯзаи мо ҷанг дар байни шер ва бегимот аст ва инчунин дигар ҷангҳои ҳайвонҳо. Ва касе ки ин видео интерес наед дӯстон, марҳамат тамошо кунед ва он бошад видеоролики имрӯзаамонро сар мекунем. Рафтем. Бегимот яке аз ҳайвони калони обӣ ба ҳисоб рафта, вазни ӯ қариб ба 4 тонна мерасад. ин ҳайвонҳо бисёртар дар Африка зиндагӣ мекунанд ва нисфи аз умрашонро дар об мегузаронанду ва нисфашонро дар берунӣ. ин бегимот крокодили 3 метраро дар рақобати худ метавонад ба осонӣ шикаст диҳад. маъмулан бегимотҳо дар даруни об метавонанд то 5 дақиқаро биистанд ва даҳони бегимотҳо бениҳоят калон аст ва 120 сантиметрро ташкил медиҳад. ин ҳайвон яке аз ҳайвонҳои боқувваттарин дар байни дигар ҳайвонҳо ба шумор меравад. ва ҳоло мо бо шумо бародарон мебинем ки ин ҳайвони азимҷусса то чӣ андоза пурқувват аст ва бо кадом ҳайвонҳо ҷангида аст. талпае аз шерҳо ба як бегимоти танҳо ҳамла карданд. чӣ хеле ки мебинем, ин бегимот ба ин шерҳо тамоман аҳамият намедиҳад ва ин бегимот ба ҷои он ки ба ин шерҳо ҳамла кунад, ӯ мошини туристҳоро ба қафо тела мекунад. бегимот хело ҳам танаи бузург дорад ба мисли насарок ва онро газидан хело ҳам душвор аст барои шерҳо. ҳамон қадаре ки ин шерҳо инро мегазанд, гӯё ки ин бегимот тамоман дардро ҳис накардааст ва дар ин ҳолат ин бегимот ба мошини яке аз туристҳо ҳамла мекунад ва туристҳо мегурезанду ва аз дурӣ рафта мехоҳанд ки ин бегимотро камера кунанд ва вақте ки онҳо ба сиёмкакунӣ шурӯъ мекунанд, ба ин бегимот писанд намеояд ва ӯ мехоҳад ки инҳоро хӯрад ва ба сӯи онҳо ҳамла мекунад ва хушбахтона ин туристҳо метавонанд зуд аз ҷои ҳодиса гурезанд. дар ин ҷо як шери мода мехоҳад ки бегимоте ки дар ҳолати хоб аст онро хӯрад, аммо наметавонад. ин бегимот аз ҷояш мехезаду ва ба ин шер ҳамла мекунад. ин бегимот калаи шерро медорад ва хушбахтона бахт барои ин шер механдад ва ин шер аз дасти ин бегимот раҳо меёбаду ва мегурезад. дар ин видео бародаро бинед ки чӣ қадар бегимотҳо ба меҳр ҳастанд ва ҳатто бинед бародаро ки як писари хурди бегимот модари захмдори худро мехоҳад ки аз шер наҷот диҳад. ин бегимоти хурд ба хурдии худ нигоҳ накарда ин шерро аз он ҷо меронад. ҳамин қадар ки ин шер кӯшиш мекунад ки модари ӯро хӯрад, аммо наметавонад. крокодил аз пои як буқа медорад ва ин буқа мехоҳад ки аз дасти ин крокодили бадҳайбат халос ёбад, аммо наметавонад. ин буқа хело ҳам зур мезанад, аммо аз дасташ ҳеҷ чиз намеояд ва қувваи ин буқа ба анҷом мерасаду ва ин крокодил мехоҳад ки ӯро ба даруни об барду ва хӯрад. аммо дар ин лаҳза аз қафои крокодил ду бегимот меоянд барои наҷот додани антилоп ва ин бегимотҳо ин крокодилро аз ин ҷо ронданд ва ин буқа халос ёфт ва гурехт. ва чӣ хеле ки мо бо шумо медонем бародаро, насарок яке аз ҳайвонҳои пурқувваттарин аст ва ягон ҳайвон противники ӯ шида наметавонад. ва ин насарок ба территорияи бегимотҳо меояд, вале як бегимоти нар ба ӯ ҳамла мекунад ва ин насарокро аз территорияи худашон меронанд. чӣ хеле ки мо бо шумо медонем бародаро, филҳо бо наслҳояшон бисёртар дар обҳо обозӣ карданро дӯст медоранд, аммо онҳо ба территорияи бегимот меоянд ва бегимот нағз намебинад ки вақте дар территорияи ӯ ҳайвонҳои бегона ҳастанд ва ин бегимот ба назди ин фил меояд ва мехоҳад ки ӯро аз территорияи худашон ронанд, аммо ин фил аз ӯ наметарсад ва бо ҳама вазни худаш ба ӯ мезанад ва ӯро аз писараш дур мекунад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид бародаро. боварӣ дорам ки ин видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангувачаро пахш намоед дӯстон. аз шумо лайк, поддержка ай мо бошад видеои нав. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.